дар лисеи касбии техникии шаҳри ҳисор зиёда аз 500 нафар донишҷӯён аз рӯи 6 ихтисос касб меомӯзанд. Хуршед Акрамов донишҷӯи соли аввали литсей мебошад. ӯ пешаи челонгариро интихоб намудааст. дар муддати 1 сол аллакай нозикиҳои касби интихоб намудаашро аз худ намуда ба ихтироъ ва аз навсозии таҷҳизоти челонгарӣ комёб гаштааст. ман аз фани муҳаррики челонгари автомобил таҳсил менамам ва мо дар тӯли як ҳафта ба устухонаҳо ба ҳар ҷойҳо рафта сафар карда дар он ҷо як бор фани чӣ мехонем истеҳсолот дорем. мо дар ин ҷо баъди дарсҳои амалӣ боз дарсҳои барои мотори мошин барои дарсҳо хеле хуб мехонем ва шароити ин ҷо муҳайё карда шудааст. дар ин ҷо муаллимо ба мо хеле хуб дарс ёд медиҳанд. фарогирии шумораи зиёди ҷавонон дар литсеи касбии техникии шаҳри ҳисор аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷавонону наврасон имрӯз барои соҳибкасб шудан майлу рағбати зиёде пайдо карданд. агар шумораи хатмондагони литсей дар соли хониши 2016-2017 150 нафарро ташкил медод, ин нишондод имсол ба 205 нафар расидааст. дар литсей ҳамаи омӯзгорон мерасад, мутахассисои касбӣ барандихтисос таҷрибадор ба касбомӯзон касб меомӯзонанд. мувофиқи нақша чорабинии литсей дар 4 корхона мо шартнома дорем, ки мутахассисои коргариро доир ба хоҷагии қишлоқ, доир ба бозори меҳнат мо тайёр мекунем. омӯзиши касбу ҳунар барои ҷавонон на танҳо барои дарёфти ҷойи кор, балки барои зиндагии ҳаррӯза ба кор меравад. аз ин хотир муассисаҳои таълимии касбии техникии кишвар воситаи хубе барои соҳибихтисос гардани насли ҷавон мебошад.